дуруд бинандаи азизи телевизиони Сафина, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. дар мавсими дуюм ин бозии барои ин гурӯҳ ҳалкунанда хоҳад буд ва фикр мекунам ки барои гурӯҳҳои дигар низ шавқовар. Хуб, имрӯз дар меҳмонии мо дастаи озодагон иборат аз ҷавонони фаъоли шаҳри Кӯлоб қарор доранд ва умедворам ки мисли ҳамеша як бозии хубу диданиву беҳтару нишон медиҳанд. хуб, барои шумо ман муваффақият орзу мекунам. Якчанд гурӯҳе ки дар охир бозӣ кардан, ҳама бозиҳои онҳо бо ғалаба анҷом ёфт ва ин як андоза боиси шубҳаи баъзе бинандаҳои мо ҳам шуд ва баъзеҳо ҳатто ба почтаи мо навиштанд ки ин чӣ тавр шуд ки тимҳо дар охир ҳама ғолиб меоянд. хуб, вале як чизи бисёр маъмул аст. Тимҳои беҳтарин акнун дар даври ниҳоӣ иштирок мекунанд ва барои ҳамин онҳо албатта бояд ки ғолиб биёянд. хуб, баъди он ки мо бо аъзои команда ошно мешавем, баъд ба пешниҳоди саволҳо шурӯъ хоҳем кард. Абулқайси Саидҷаббор, Некрӯз Турсунзода, Муборак Муқимӣ, Саидо Шамсов, Низомиддин Комилов ва сардори гурӯҳ Ҷаҳонгир Рустамшоҳ. барои шумо ман муваффақият орзу мекунам. Марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин савол аз номи Шералӣ Гулов аст, аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон, устоди донишгоҳ. дар Нидерландия солҳои 70-уми асри 20 як беморӣ сар зад ки боиси фалаҷ шудани якчанд соҳаи иқтисодиёт гардид. аз ҷумла бо сабаби ин беморӣ сатҳи бекорӣ афзоиш ёфт, таваррум ба вуҷуд омад ва бисёри корхонаҳои истеҳсолӣ ба буҳрон дучор шуданд. беморие ки тиббӣ набуд ва албатта табиист ки духтур онро наметавонист табобат кунад. давои ин бемориро танҳо иқтисоддонҳо пайдо намуданд. баъдан ин беморӣ дар ҷаҳон номи бемории ҳолландиро гирифт ки метавонад дар дилхоҳ кишвар ба вуҷуд биёяд. шумо гӯед ки ин чӣ гуна беморист ва чӣ боис шуд ки он дар Нидерландия сар бизанад? савол фаҳмост? ба ин савол пеш аз муҳлат ҷавоб мегӯям. хуб, ба ин савол аъзои дастаи мо Абдулқайси Саидҷаббор ҷавоб мегӯяд. марҳамат. муҳтарам ровӣ, хеле ки ҳамаи иқтисоддонон медонанд, солҳои тахминан агар хато накунам аз хотирам набаромада бошад, солҳои 60-70 дар Ҳолланд ё ин ки Нидерландия як кони газ ёфта буданд, кони гази табиӣ ки бениҳоят калон буд ва тамоми иқтисодиётро номи кон дар хотирам нест, ҳамин газро истихроҷ карда ба давлатҳои ҳамсоя, ба давлатҳои Аврупо содирот мекарданд ва тамоми иқтисодиёт ба ҳамин равона карда шуда буд ва дар натиҷа вақте ки содироти гази табиӣ бениҳоят зиёд шуд, воридоти асъори хориҷӣ ба давлати Нидерландия зиёд шуд ва вақте ки қоидаи оддии иқтисодиёт аст, ҳама медонад ки вақте ки асъори хориҷӣ дар давлат зиёд шуд, ин сабаби болоравии харидории қурби пули миллӣ мегардад ва пули миллии Нидерландия дар натиҷаи ворид шудани асъори хориҷӣ бақувват шуд, яъне ки қобилияти харидориаш баланд шуд ва дар натиҷа вақте қобилияти харидории пул баланд шуд, инфлясия ба вуҷуд меояд, яъне ки болоравии сатҳи нархҳо ба вуҷуд меояд ва ҳама чиз қимат мешавад ва соҳибкорони ватанӣ ё ин ки истеҳсолкунандагони дохили кишвар молҳояшон қимат ки меафтад, истеъмолкунандагон наметавонанд онҳоро харидорӣ намоянд ва дар натиҷа воридоти молҳо аз хориҷа зиёд мешавад. вақте ки воридоти молҳо аз хориҷа зиёд шуд, истеҳсолкунандагони ватанӣ ба рақобат тоб намеоранд ва аз байн мераванд ва дар натиҷа бекорӣ зиёд мешавад, яъне ки вақте корхонаҳои истеҳсолӣ барҳам хӯрданд, бекорӣ аз ҳисоби кормандони ин соҳа зиёд мешавад ва дар натиҷа ба тамоми иқтисодиёт, чӣ хеле ки шумо гуфтед, иқтисодиёт фалаҷ мешавад, дар натиҷа бекорӣ, инфлясия, сатҳи болоии нархҳо, иқтисодиёт касод мешавад ва агар хато накунам, олимони австриялиягӣ солҳои 80 ин истилоҳотро дар иқтисодиёт ҷорӣ карданд, голландская болезнь ё ки
бемории ҳолландӣ ки дар натиҷаи иқтисодиёт нигаронида шудан ба як соҳаи содирот ё ин ки истихроҷи як соҳа ва содироти он ба хориҷа ба ин беморӣ дучор мешавад ва ин беморӣ дар бисёри давлатҳо ҳозирам дидан мумкин аст. Масалан баъзе иқтисоддонон тахмин мезананд ки Федератсияи Русия ҳам ба бемории ҳолландӣ то як андозае гирифтор аст ки қисми зиёди иқтисодиёташ аз ҳисоби содироти нафту газ вобаста аст, яъне ки ин метавонад ба ҳамин беморӣ оварда расонад. вобаста ба ҷавоби ин савол шумо на фақат хато накардед, балки айнан ҳамон чиро қариб ки айнан ҳамон чиро хондед ки муаллифи савол навиштааст. ҷавоб дуруст аст. Ташаккур. саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол аз номи Сафаралӣ Наимӣ аст, тавре ки дар почтаи мо навишта, корманди энциклопедияи миллӣ. Он чист ки ҷопониҳо онро ба гулҳо ва мо онро ба тилло баробар медонем. Он чист ки ҷопониҳо онро ба гул ва мо бошем онро ба тилло баробар медонем. агар савол фаҳмо аст ва пеш аз муҳлат ҷавоб додани набошед, марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. پخته گل میکنه نمیتونم گل میکنم پخته ما مشکل دیگر نداره اون چیزی که ҷопониҳо ба гул ва мо ба тилло баробар медонем. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат капитани команда, ки ҷавобро пешниҳод мекунад? ба ин савол аъзои дастаи мо Низомиддин Комилов ҷавоб мегӯяд. марҳамат. ташаккур. албатта ки ин ҷо ман фикр мекунам савол камтар саволи мантиқӣ аст, чаро ки дар ин ҷо ҷопониҳо вобаста ба тилло мо масалан якум вариант мо пахтари тиллои сафед вай кардем, баъд дар байни мардуми тоҷик ҳамина ки даҳани пӯшида 1000 тилло мегӯянд, яъне ба тарзи дигар мегӯянд дар куҷое боши хомӯш бош, яъне хомӯш будан ин яке аз нишонаҳои масалан оқил будани шахсиятро дар назар дорад. аммо матале ки мо дар фикри ман омад, аммо матале ки даҳани пӯшида 1000 тилло фикр мекунам ҳамонро дар назар дорад. хомӯши яъне онро хомӯширо дар назар доранд. бале ҳамин матала дорад. чаро баъд ба гул шабоҳат медиҳанд ҷопониҳо? вақте ки масалан ҳамон сухани масалан агар хомӯш боши ва ягон гапи масалан ноҷо назанӣ, фикр мекунам ба монанди ҳамон гуле ки зебо ҳаста, бале. хуб, вақадам тавре ки инҷо Сафаралӣ Наимӣ навиштааст, ҷавоби дурусти ин савол ин ҳамон хомӯшӣ аст. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол аз номи омӯзгор аст Идибек Холов аз шаҳри Душанбе. он штати амрикоӣ, штати Нью-Хэмпшир, як шиёри бисёр аҷоиб дорад ки вобаста аст ба зистан ва марг. дар дилхоҳ штати амрикоӣ, тавре ки муаллифи савол аз таассуроташ ҳангоми сайру гашт дар он кишвар навишта,
мегӯяд ки агар шумо ҳамин шиорро баён кунед мефаҳманд ки аз ҳамон штат ҳастед, аз ҳамон иёлот ҳастед. ва он шиорро тавре ки муаллиф навишта аз тарафи генерал ҷон стак қаҳрамони ҷанги беннингтон пешниҳод гаштааст ва онро дар қариб ки ҳама кӯчаҳои ин иёлот дидан мумкин аст. шумо баъд як дақиқа гӯед ки ин кадом шиор аст, ин чӣ шиор аст? فکر چرا پریکول میکنم агар савол фаҳмо аст марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед. штатош абу کار کردن با مرد وابسته تنگسیش abdu اخی مثلا سخن اودی نمیگن گنرال شو مثلا مای بوده شتاتوی آمریکا در دیگه شتات وقتی شورا بی میفهمن که نیو خمسر است. یا مثلا نیوجرسی یا دیگه کالیفرنیا بورا کدام شتات شتات خد کدام شد خیلی بگو میدونم نه مای یا بینی همین بورای جواب میده نه این بورای جواب میده مرا فیزا اکای جانگی بورای جواب میده як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат. نه نه кӣ ҷавобро пешниҳод мекунад? ба ин савол аз ӯ дастаи мо ки навака ками дирӯз аз амрико баргашт, ҳамин рӯз аз амрико баргашт, муқими муборак ҷавоб мегӯяд. хуб беҳтарин. ба фикри шахсии ман ин шиоре ки ҳамин штати нью хемпшир дорад live free or die буд. ҳар як штат шиори худашонро дорад ва яке аз штатҳои дигарашон низ яке аз шиорҳоро мартин гузошта шудааст ки дар музей низ қайд карда шудааст ки give us freedom or kill us, яъне ки моро озодӣ диҳед ё ин ки ба қатл расонед. ва шиоре ки дар нью хемпшир аст ки дар тамоми ҷо ин шиорҳои онҳоро дидан мумкин аст. ба фикри ман ин live free or die буд, яъне ки озод бизӣ ё ин ки бимир. хуб метавонед аз ҳама чизи аҷоиб чӣ аст? аҷоиб ҳамин аст ки ин ҷавобатонам дуруст аст. ин ҷавобатонам дуруст аст. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. муаллифи савол зоиршоҳ одинаев аст. савол чунин аст: бозиҳои тобистонаи олимпӣ яке аз бонуфузтарин мусобиқоти варзишӣ дар ҷаҳон ба шумор меравад ва дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ варзишгарони тоҷик борҳо иштирок карданд, сазовори баъзе ҷойҳо ҳам шуданд, шарафи кишварро ҳимоя карданд. шумо бигӯед ки варзишгарони мо иштироки худро дар бозиҳои тобистонаи олимпӣ аз кадом олимпиада аввалин бор шурӯъ намуданд? марҳамат як дақиқа вақт барои фикр кардан. استقلال توجیکان 90 شد 91 شد 92 بازی المپیک بود بازی تابستان المپیک استفاده نمی‌کنه استفاده نمی‌کنه وقت معین کردن در کار محترم روی که دوران استفادهات یا اینکه دوران شورایی هم در نظر است. муҳтарам роямис як паҳлӯи савол камтар норошан аст. хуб ҳамин аз соли 1991 ки шумо аз таърихи бозиҳои олимпии тобистона ҳисоб кунед. аз таърихи бозиҳои олимпии тобистона ҳисоб кунед. замони шӯравӣ дар از کدوم نمودی ورزش از کدام سال از کدام دولت یعنی بازی المپیک در کجا گذاشتن؟ زبان
1975 бозии олимпӣ набуд. Бозии олимпӣ набуд. زبونستان رستم آواسم. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад капитани команда. як дақиқа 2 дақиқа иловагӣ дорем маслан як шумо 2 дақиқа иловагӣ доред. албатта маромад инҷо гап дар бораи олимпиадаи тобистона мерафт ва муаллифи савол навиштааст ки варзигарони тоҷикистонӣ иштироки худро дар бозиҳои тобистонаи олимпия аз кадом олимпиада аввалин бор шурӯъ намуда буданд ва агар шумо донед мегӯед ки ин иштироки кадоми онҳо бисёр чашмрас буду назаррас буд. агар донед маромад фикр кунед. солша муҳтарам роҳ мо солашро гӯям ё ки ҳар чизе ки аз ин савол пешниҳод мекунед агар дуруст бошад мо қабул мекунем. маромад 1992 андрей абдувалиев. бале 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 О, дар Барселона Испания. زبونستان رستم آواسم. Барвақт буд. Акай ҷамгир. Акай ҷамгир. اندره کی؟ Андрей Абдувалиев. дар гурспартоӣ дар Барселона Испания ҳам медали тилло гирифтагааст, ҳам рекорд. یه بار گوش می‌کنم. ҳамин Тоҷикистон гуфтааст. ӯ вақт иттиҳоди шӯравӣ вақт Тоҷикистон набуд ки охир аз 1991. ҳам дар бозиҳои олимпия аз номи Тоҷикистон баромад намекард. аз номи иттиҳоди шӯравӣ буд ки ای سواد دور نانی گپ سر ورزش کدوم بود اندره؟ розӣ ба ҳамин ҷавоб. ба ҳамин ҷавоб розӣ. کدوم نام بررسی می‌دونی؟ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад савол вобаста буд ба олимпиадаи тобистона ва мо инҷо гуфтем ки варзишгарон аз кишвари мо бори аввал дар кадом олимпиада иштирок карда буданд. варзишгарони яъне тоҷикистонӣ. маромад ба ин савол аз ӯ дастаи мо некрус турсунзода ҷавоб мегӯяд. маромад ба фикри мо варзишгари тоҷик Андрей Абдувалиев аст ки дар соли 1992 дар бозиҳои тобистонае ки дар шаҳри Барселона Испания баргузор гардид иштироки фаъолона ва соҳиби медали тиллои бозиҳои тобистона гардида буд дар намуди варзиши гурспартоӣ. кишвари моро намояндагӣ карда буд ё Бале. кишвари ҳамсояро? кишвари ҷумҳурии Тоҷикистон. хуб шояд ман чизе ба ёд дорам албатта аз ин ҳунарнамоӣ, вале инҷо гап дар бораи санаи дигар меравад. варзишгарони тоҷик аввалин бор соли 1960 дар бозиҳои тобистонаи олимпии шаҳри Рими Итолиё иштирок карданд ва табиист ки болотар гуфтанд дар ҳайати тими мунтахаби иттиҳоди шӯравӣ ва заврақлони тоҷик Иброҳим Ҳасанов нахустин намояндаи Тоҷикистон буд ки дар ин бозиҳои тобистонаи олимпӣ иштирок кард ва ба дарёфти ҷои 4 ҳатто мушарраф шуда буд. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин савол аз номи омӯзгор аст. нуралӣ каримов ва тавре мушоҳида кардед ин ҳафта саволҳо аз номи омӯзгорони ҳам донишгоҳҳо ҳам муассисаҳои миёнаву касбӣ зиёдтар шуда. савол чунин аст: ходими сиёсӣ ва ҳарбии турк генерал, яке аз сарварони ҳизби иттиҳод ва тараққӣ, иштирокчии революсияи соли 1908 ва табаддулоти давлатии соли 1913 ҷавонтуркон дар Туркия, Анвар Пошо дар замони худаш бо 2 лақаб бисёр машҳур будад. ва шумо бигӯед ки ин кадом лақабҳо буд? муаллифи савол устод аз муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 3 деҳаи Доробӣ, ноҳияи Ховалинг, Нуралӣ Каримов аст. агар савол фаҳмо аст ва зарурат ба такрор набошад, ман 1 дақиқа вақтро оғоз мекунам. маромад. Atatürk دیرتر आहे की अब्दुलखाइर Atatürk دیرتر आहे o خیلی دیره نه لقب مرحمت چی کدام لقب نمیدونم فکر ندارم چی لقب
چی فکر است؟ ما در جا چیزا می‌کنیم گپ دیگه فکر می‌کنیم اما پوچو مثلا چی لقب خود یک تا لقب پیش خون як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад капитани команда. ба ин савол рости як фикри мушаххас дар наомадем ва хуб ман тахминан ҷавоб медиҳам. биёд ин тавр мекунем шумо пешниҳод кунед вариантҳоро ва агар дар миёни вариантҳои шумо ин ду варианти дуруст бошад қабул аст. хуб маромад яке аз лақабҳое ки дар ҳамин миллатҳо аз замонҳои қадим истифода мешуд махсусан ба подшоҳон масалан дар тоҷикон як ҷузъи номсози фар буд ки бештари шоҳони ориёӣ ҳамин номро ба худ доштанд масалан фаридуну дигар шоҳони ориёӣ аммо ҳамин лақаби хон ва шакли қадимааш қон ки ба ҳамин бештар ҳамин туркҳо муғулҳо ҳамин миллатҳо мегузоштанд ба шоҳони худ ва шояд ҳамин бошад ин тахминӣ аст ростӣ тахмин аст. хуб қабул аст ин ҷавобатон ва ман таваҷҷӯҳ мекунем мехоҳам таваҷҷӯҳ кунем ба ҷавоби нозирин аз миёни бачаҳое ки ба ҳасси нозир ҳастанд шояд касе чизе пешниҳод мекунад ва баъд шумо он ҷавобро ҳамчун ҷавоби дуруст метавонед пешниҳод кунед албатта бо меҳрубонии ровӣ. хуб маромад кӣ чӣ пешниҳод дорад аз нозирин? ба ёдатон наомад ягон лақаб аз анварпошо? агар не ташаккур барои шумо. хуб бояд гӯям ки ҷавобе ки инҷо пешниҳод шуд ҷавоби дуруст набуд. ҷавоби дуруст тавре ки устод нуралӣ каримов навиштааст ду лақаб яке домоди халифа ва дигаре наполеончики турк. ин ду лақабе ки бо ин ду лақабу шинохта шуда буд. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. замони давлатдории сомониён инъом додани замин ба баъзеҳо аз он ҷумла кормандони давлатӣ ҳарбиён ва дигар табақаҳои иҷтимоии кишвар бисёр маъмул будааст. баъзан деҳа ё ноҳияи калонеро чун инъом ба ин ё он амалдор мебахшиданд ва ин амалдор вазифадор буда ки ҳиссаи худ ва ҳукумати марказиро аз иҷрокунандагони замин ҳосил намояд ва тартиботу низом ва тобеияти сарзаминро низ таъмин кунад. шумо баъди як дақиқа бигӯед ки дар замони сомониён заминҳои инъом шударо чӣ ном мебурданд? маромад фикр кунед. اینهام همچون مثلا همین بعد وقت دادن همین زمین های وقت یگان مانع ایجاد نمیشید اصول به یگان کمبودی سری وقت زمین میدادن اما دادن با مانع هدیه نیست زمین های وقت یعنی به خاطر خیرخواهی نفهمم نه وقت برای به زمین های پادشاهی با چه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад ба ин ростӣ ҳамин кадоми савол дака ба як хулосе муайяна наоем ҳамин савола ҷавобашро ба ман вогузор мекунанд. ҳаминҷа як ду андеша дар сари мо омад ба ду андеша омадем ба ду варианти ҳамин ҷавоб. яке заминҳои подшоҳӣ буд ҳамин истилоҳ ва дуюм заминҳои вақф ки барои сохтани масоҷиду дигар маконҳое ки мисол шуд ки ба дин рабт дошт месупориданд яъне медоданд заминҳои вақф ки ба масҷидҳо барои сохтани масҷиду дигар ҷойҳои чиз месупориданд.
кадом варианта пешниҳод мекунем? инҷо бо як калима гуфта мешавад, тавре ки муаллифи савол навиштааст. ба даст мешавам ки ин савол аз китоби тарихи халқи тоҷик аст. рости мо ба ин муаллифонаш ҳотамов, довудӣ, молоҷонов, исоматов. рости мо ба ҷавоб ба дуруст будани ҷавоб он қадар бовариам надорем, лекин ҳамин дар давраи мактабхониам ҳамин заминҳои вақф ба ёдмон ҳаст ки медоданд. шояд ҳамин бошад. вале ба ҳар сурат чӣ хел ифода мешуд бо як калима, ина ба ёд оварда натавонистед. хуб, биёд ҷавоби шуморо мо қабул мекунем ва аз нозирин мепурсам. марамат бачаҳо, кӣ метавонад кӯмак кунад? чӣ пешниҳодҳо ҳастанд? расуло ҷураев ҳастам ва рости гап ду вариант дорам. якум шояд ин ҳамон заминҳои гуфта иқтаъ бошад ва дуюмаш шояд суюрғол бошад. ҳамин ду намуди гӯям якчанд намуди чи андозҳо оварда шуда буд, гӯям чи намуди тӯҳфакуниҳои чи оварда шуд, шояд ки ҳамин иқтаъ бошад. иқтав, не? бале. хуб, боз ки чӣ вариант дорад? ки боз? марамат. ризои баҳромзод аз дастаи мину. намедонам ин намуди замин дар давраи сомониён вуҷуд дошт ё не, вале баъдан дар бухоро ба вуҷуд омад. ин амлок буд. Бале. дар мавриди варианти пештар иқтав чӣ фикр доред шумо? шунидед ин ибораро, ин калимаро? шунидам, бале ба фикри ман ҳам иқта шояд ба ҳақиқат наздик бошад. хуб, бале, агар аъзоёни дастаи озодагон анамин калимаро ба забон меоварданд, ҷавобшон комилан дуруст мебуд. ташаккур мегӯям ба ҳар сурат барои шумо. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. фикр мекунам ки ин савол осон аст ва бозам шояд ки муборак ба он ҷавоб гуфта метавонад. хуб, соли 1840 дар рӯзномаи Бостон, амрико, як калимаи машҳури инглисиро муаллифи як мақола нодуруст навишта буд. ва дар баробари нодуруст навиштани ин калима дар забони гуфтугӯи тамоми мардум ин муд шуд, яъне ҳамон тарзе ки нодуруст навишта шуда буд. ва бояд гуфт ки дар муошират ҷавонони мо низ онро истифода мебаранд. шумо бигӯед ки гапсари чӣ калимаву чӣ? ба ин савол пеш аз муҳлат аъзои дастаи мо низомиддин комилов ҷавоб мегӯяд. хуб, марамат. ташаккур. албатта ки гапсари он ки масалан ҳамин калимаҳо дар аксар гуфтугӯҳои байни забонҳои тамоми ҷавонҳо дида мешавад, аз ҷумла ҷавонони тоҷикистон. хеле калимаи окей ба қавле, яъне ок мегем. агар ин калима ихтисор шуда аст, як маъне дорад ба фикрам. ихтисор ок чӣ маъне дорад, ира пура ман сарфам намерам, лекин ба забони тоҷикӣ агар тарҷима кунем, ҳамин хел дуруст аст ё ин ки чӣ хел вай мешавад. тасдиқ кардан ки ҳамин чӣ дуруст аст. калимаи окей, ок дуруст аст. муборак, ман дуруст талаффуз кардам. All correct. All correct. Okay. Bele. All correct. Дуруст аст. якум вариант шаид гуфтагии шумо. яъне ҳамин калима аст. Окей. окей. хуб, окей бошад. окей, ҷавоб дуруст аст. охирам ҳамин ҷавоб будааст ва муаллифи савол Далер Шарипов аст, соҳибкор. саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. люсен лорани фаронсавӣ бо як кори аҷибаш дар чемпионати ҷаҳон оид ба футбол дар уругвай соли 1930 дар таърихи футбол номи худро сабт карда буд.
шумо баъд як дақиқа бигӯед ки Люсиан Лоран дар ин чемпионат чӣ кори ғайриоддиро анҷом дод ки дар таърихи футбол номаш сабт шуд. марҳамат фикр кунед. якум гола дар чемпионати ҷаҳон, дар якум чемпионати ҷаҳон Мишел Оран номи ёдам мекӣ. Номаша камтар ривояж кард. Аммо аз Франсия ҳам бозӣ кард. Бозӣ дар Уругвай шуд. Не. Ака ҷам гирд. Якум гола дар чемпионати ҷаҳон зада гирд. مثلا این شخصیت که گل می‌زنه якум гола дар чемпионати ҷаҳон дар Уругвай мешавад гол зада гирд. نه اون Мишел Оран ҳами Франсия охи Мишел ҳам бигем француз мешавад, Лоранс ҳам бигем номи фаронсӣ. ман пешниҳод пешниҳод дигар бошад бигем. аз масофаи дуртарӣ нест? Не не. як маълумот дигарам медонам ки ай масофаи як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат капитани команда. ба ин савол аъзои дастаи мо Турсунзода Некрӯз ҷавоб мегӯяд. марҳамат. ба фикри дастаи мо ин футболбоз дар аввалин чемпионати ҷаҳон дар Уругвай. яъне шумо фикр мекунед дар соли 1930 ин аввалин чемпионати ҷаҳон буд? дар чемпионати ҷаҳонии соли 1930 аввалин голро ба ҳадаф расонидааст. ба фикри дастаи мо ҳамин ҷавоб аст. яъне шумо нагуфтед ки чемпионати соли 1930 аввалин чемпионат дар дунё бале буд? 1930 аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба яъне дар аввалин чемпионат дар Уругвай баргузор нахустин голо ба дарвозаи ҳарри ворид кардааст. бале. яъне савол ба ҳамин ҳад осон буд, не? یک وریانت دیگه هم داریم як вариант дигар ҳам буд ки ҳамин як ман рости хонда будам дар як рӯзномаи ҷумҳурият шояд буд. ҳамин як булаҷаби як варзишгар ки аз масофаи 91 метр ба дарвоза гол заст ки ана дидед холи фикр кунед агар бо вариантҳои ҷолиб пайдо мекунед. хуб, варианти сеюм чи аст? وریانت سوم مثلا بازیگرها با نام‌های گوناگون مشهور است. اگر خطا نکنم یک بازیگر در بازی گذشته از جهت مثلا نام درازترین ابن فلان و فلان هم خیلی یک نام دراز داشت، یک بازیگر که بازی فوتبال لبد. لیکن سه وریانتی که پیشنهاد کردیم ҳатто варианти капитани командаро ҳам интихоб намекунанд? рости ман ҳамин варианта дар худ ман пешниҳод кардам, аъзои даста розӣ нашиданд. яъне ки онҳо бо иродаи капитан метавонанд ки розӣ набошанд. ҳамихел نه шумо онҳоро маҷбур кунед гӯед ки не, вариантро ман пешниҳод мекунам. шояд ман тахмин медонам ки амира хонда будам. хуб, яъне ки аз масофаи 91 метр голо пешниҳод кард, қариб 100 метр. ҳамин тавр намехостед ҷавоба иваз кунем? نه وریانت نکروز اولین گل аввалин гол дар яъне варианти капитана интихоб намекунем. برای یک چیز دیگه که من همین برنامه رو بسیار تماشا میکنم، همین دو پیشنهادی که من هم کردم جهانگیر هم کرده اونجا نام ها دیگر خیلی تر بودن. همین نامی که شما ذکر کرده این گونه نبود. ин ном набуд? بله хуб, бар сурат ҷавобатон дуруст аст. ин нахустин гол ба дарвоза буд дар чемпионати ҷаҳон ва воқеан ҳам соли 1930 ин чемпионати аввалин оид ба футбол буд. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. инам фикр мекунам ки аз миёни саволҳои шавқовар аст ва нафаре бо номи Нозимбек ба почтаи мо фиристода. роҳгузаре ба файласуфи машҳур Сухрот аз ӯ дурусттараш пурсон мешавад ки то шаҳр чанд соат роҳ аст. ӯ ҷавоб намедиҳад ва ӯ мегӯяд ки бирав. ҳамин ки роҳгузар як чанд қадам дуртар меравад, ин файласуф посух медиҳад ки 2 соата роҳ аст то шаҳр. ва муаллифи савол пурсидааст ки чаро ҷавоби Сухрот саривақтӣ набуд, яъне дарҳол ҷавоб надод.
чаро чунин кард, чаро чунин амал кард? Марҳамат фикр кунед. дар аввал шояд вай масалан тез ҳаракат мекард. роҳгузар мехел фикр карда бошад ки шояд вай такаббур кард ба саволи ма бояд поз кунад дод лекин агар аҷияти мантиқӣ бигирем шикли ки масалан суқрот мактаб дошт академия ном дошт мехел вай мекардам лекин вақте ки ин савол ҷавоби философӣ дорад ва гузашт ҷавоб надод вақте ки сурати ҳаракат дид чӣ қадар меравад قصه دیگر است که وقتی از یک رفت میپسند که فلان آدم از همینجا گذشت اگر گوید که او را باید قتل میکرد اگر گوید که گذشت کامل جامعه خلاص اگر دروغ گوید اگر گوید که نگذشت کامل جامعه لیکن اگر اجیت منطقی بگیریم شکلی که مثلا سقراط مکتب داشت اکادمی نام داشت میخوام بیان کردن وقتی که як дақиқа вақти шумо сипариш шуд марҳамат капитани команда. با این سوال اکنون با این سوال ششم است من جواب میگویم шояд саволи чорум бошад. نه سوالی که شاید شش شود бисёр бобоварӣ мегӯед. شاید شش شود همین басурат марҳамат. با تقدیر تن دادن در راستی سوال‌هایی که نادرست بودن به من حواله میکردن این سوالی که کم کم من باوری دارم که درست است همین من با زور راست دیگه با عهده خودم گرفتم این خیلی است که محترم روی که وقتی که میگوید بیرو وای حتما قدم میزند و راه میگردد و وقتی که سقراط به راهگردی او اهمیت میدهد و در همین ایام چقدر مسافه رو با اون راهگردی طی کردنش رو معین میکند و به همین خاطر سرعت حرکتش رو موافق مثال چیز معین میکند و میگوید که از اینجا تا اون مسافه که باید تا اون جایی که مکانی که شما باید بروید تخمینا 2 ساعته راه هست یا اینکه زیاده از این از روی همون حرکتی سرعت حرکتش بعد معلوم میکند که چقدر وقت است بیشتر فیلسوفا با همون علم یعنی که وقتی که او میومد این فیلسوف نمیدید که با کدام سرعت میومد نزدش салом медод шояд ва мепурсид не не аз қисмати аввал савол агар назар кунем курс роҳгузар албатта дар як ҷо истодааст вақте ки суқрот меяд аз ӯ мепурсад ки ин хел аст вақте ки мегӯяд мисол бирав албатта ӯ роҳ мегардад ва сурати ҳаракати роҳгардиашро муайян карда мегӯяд ки 2 соат ва ё чӣ қадар миқдор масофа аст медонед чӣ рост баромад инҷо дар суҳбатон он чи ки пеш аз ҷавоб додан гуфтед ку саволи шашум аст гуфтед ва ҳамин тамом шуд 6-3 ба нафиати шумоаст ба сурат умедворам ки бозӣ шавқовар буд ман ташаккур мегӯям барои ҳама дӯстони мо ки инҷо саволоро мефиристоданд хуб ин ҳафта бофаъолтар буданд ёдрас мешавам хуб мавсими нави интеллектуалро мо эълон кардем ва аллакай гурӯҳҳо номнавис шуда истоданд ман бисёр мехостам ки агар намояндаҳои синну соли гуногун касбу кори гуногун биёянд дар ин барнома иштирок кунанд 6 нафар бошед ва умедвор ҳастам ки бозии хубро дар мавсими чорум дар мавсими дигар шумо ба намоиш хоҳед гузошт хуб ва дар анҷоми барнома ман фикр мекунам ки шумо маълум мекунед саволи нисбатан шавқоварро ва нозирин маълум мекунанд иштирокчии фаъолро ва мо бозиро ҷамъбаст мекунем саволи беҳтарин саволи ҷолибтарин ба фикри мо ҳамон сухане буд ки ҷопониҳо онро гул ва мо тоҷикон онро тилло мегӯем ин албатта як бисёр ташбеҳи зебо дода шудааст ки вақте ки инсон дар ҳақиқат сухан мекунад даҳонаш ба монанд гул мешукуфад ва вақте ки мисол чӣ мекунад сухан зебо бошад албатта вақте ки хуб басурат ташаккур мегӯям марҳамат аз нозирин ба назаратон кӣ фаъолтар буд имрӯз мо бисёр як шоҳиди як бозии хуб шудем ва аъзои дастаи озодагон баҳри бинандаҳо як бозии хуберо нишон доданд ва хулосаи ҳайати нозирин чунин аст ки бозингари беҳтарин низомдин комилов дониста шуд ташаккур мегӯям ибраз бошам бинандаи азиз ки ин гурӯҳ номдошт озодагон аз соҳиби ҷавонони фаъоли шаҳри куллоб тартиб ёфтааст ва умедворам ки дар мавсими дигар низ шуморо хоҳем дид хуб барои шумо муваффақияту комёбиро орзу мекунем почтаи электронии мо барои шумо маълум аст метавонед дархостро бифиристед саволҳои худро ҳам бо навиштани манбаъ ва маълумоти иловагӣ барои мо метавонед бифиристед субҳон ҷалилов будам то нашри дигар саломату муваффақ бошед